дар доираи бозиҳои даври 14-уми Лигаи олии футболи кишвар дастаи Душанбе 83 бо Хатлон нерӯсанҷӣ намуд. Вохӯри дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат сурат гирифта, бо ҳисоби мусовии 1-1 ба анҷом расид. Голи нахустини дидоро футболбози дастаи Хатлон Караматулло Саидов дар дақиқаи 64 аз зарбаи ҷаримавии 11 метра ба нишон расонид. Футболбози ганнагии шаҳриҳо Акблей Ҷонс бошад, дар дақиқаи 77 ҳисобро баробар кард. дар доираи даври 14-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ Файзканди ноҳияи Восе ва дастаи Кумитаи марказии варзиши Артиш шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб майдондорӣ карданд. Бояд гуфт ки ҳар ду даста дар нимаи ҷадвали мусобиқот қарор дошта, барои беҳтар намудани мавқеи худ дар миёни дастаҳои Лигаи олӣ талош меварзанд. Вохӯрии имрӯза бошад барои дастаи Файзканд бо барор оғоз гардид ва дар дақиқаи 11-уми қисмати аввали бозӣ легионери ӯзбекистонии соҳибони майдон Анвар Муродов тавонист ки як гол ба дарвозаи меҳмонон ворид карда дастаи худро ба пеш барорад. дар идомаи бозӣ бошад ҳар ду даста чандин имкониятҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи соҳибони майдон Файзканди ноҳияи Восе ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи Файзканд нисбатан бартариро боз ҳам ба даст гирифт ва имкониятҳои хуби голзаниро фароҳам овард ки дар ин маврид дарвозабони дастаи меҳмонон ҳолатҳои ба миён омадаро бартараф кард. дастаи Кумитаи марказии варзиши Артиш низ дар қисмати дуюми бозӣ ҳолатҳои хуби голзаниро созмон дод ва ниҳоят дар дақиқаи 67-уми бозӣ нимҳимоятгари дастаи меҳмонон Артём Гайдаш аз зарбаи ҷаримавӣ голи зебоеро вориди дастаи соҳибони майдон намуда ҳисоби бозиро баробар намуд. дар идомаи дидори имрӯза дастаҳо барои тағйир додани ҳисоби бозӣ кӯшиш ба харҷ медоданд, вале дидори мазкур мусовии 1-1 ба анҷом расида ҳар ду даста як имтиёзиро соҳиб гардиданд. Мы потеряли 2 очка, безусловно, и не потому, что они нам нужны, потому что второй тайм показал, как мы должны были играть в первом. Но, знаете так, есть такое понятие, как стучи, не можешь достучаться. Потом в перерыве, когда поменялся тон, поменялись немножко эмоции, как я себя, извините за выражение, кстати, так не вел давно, ну, я имею в виду эмоционально и убедительно. Ну, знаете, душу не греет о том, что я достучался, начали лучше играть, но мы потеряли 2 очка. бозӣ ирӯз хуб буду, неки аму то што истирохат буд, ду ҳафта истирохат ин фоида намекунад барои команда. яхилода ёрдам мекунад, фоида мекунад, яхилода не. игравои тонуси бозӣ команда гум мекунад. мусовии ирӯза бозӣ 1-1 на фоида кард, на мо ба фоида кард, на ЦСКА да ба фикрам. мо даам хол дар кор буд, ЦСКА даам хол дар кор буд. неки бо мусавӣ кардем ки мисол дарвозабон чизи хато мекунад, бовар кунед ами айсари сол ами хатои дарвозабонро мо чанд холо нагирифтодем.